расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук дуюм рақами рейтинг Диего Лопес зидди 11-ум рақами рейтинг Жан Силва рӯзи 13 сентябр дар турнири UFC Нохче. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кораи худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. мураббии чемпиони вазни 61 килограмми UFC Мераб Двалишвили Рейлонго боварӣ дорад ки дар реванш шогирдаш Умар Нурмагомедовро ба осонӣ шикаст медиҳад. биёед суханҳои ин мураббиро гӯш мекунем. реванш ба монанди якум муҳориба мешавад. шояд ҳатто барои Умар бадтар мешавад, чӣ гуне ки ин кор бо Шон Омели шуда буд. дар якум муҳориба Мераб Шон Омелиро фавран шикаст надод. чӣ қадар боварии Мераб зиёд шавад, ҳамон қадар ӯ дар муҳориба хубтар баромад мекунад. ӯ аллакай бо Умар ҷангидааст ва акнун дар реванш ба худ зиёдтар бовар мекунад. дар якум муҳориба ӯ бо Умар бозӣ мекард, аммо дар реванш ягон гуна бозӣ намешавад. ин таърихи тамоман дигар мешавад. Мераб ҷиддитар ба муҳориба мебарояд. шумо дидед ки дар реванш бо Шон ӯ тамоман бозӣ накард, танҳо ба кори худ машғул буд. ман боварӣ дорам ки ӯ ин корро бо Умар низ карда метавонад, гуфтааст Лонго. хотиррасон мекунем ки Мераб Двалишвили дар муҳориба зидди Шон Омели ва Умар Нурмагомедов бо қарори доваро пирӯз шуда буд ва баъд дар реванш Шон Омелиро бо тариқи усул шикаст дода тавонист ва ҳамин гуна дар чанд соли охир аввалин ғалабаи фаврӣ ба даст овард. ва чӣ гуна ки мебинем мураббии ӯ боварӣ дорад ки Умарро низ фавран шикаст дода метавонанд. шаби гузашта байни Илия Топурия ва Арман Царукян муноқиша шуд ва ҳамаи кор аз он оғоз шуд ки Топурия оиди Арман Царукян чунин суханҳо гуфт. Арман қарори бад баровард вақте розӣ шуд ки дар муҳорибаи ман зидди Чарлз Оливера ҷангори эҳтиётӣ шавад. ман намедонам ки барои чӣ ӯ ин корро кард. ту наметавонӣ ки ҳамин хелхеста ба ин ҷо омада ҷангори эҳтиётӣ шавӣ. ман намедонам ки барои ин муҳориба ӯ чӣ қадар тамрин кардааст. лекин агар ки бо ягон таймо ягон кор рух диҳад, ҳатто бо ман ягон кор рух диҳад, лекин ман боварӣ дорам ки бо ман ягон кор рух намедиҳад. аммо кӣ медонад, агар ки бо ман ҳатто ягон кор рух диҳад, пас ӯ дар муҳориба зидди Чарлз Оливера сахт азоб мекашад. аз зидди ман бошад ӯ тамоман ягон гуна шанс надорад. ягон гуна шанс. якум раунд, якум дақиқаи муҳориба ӯ чӣ кор мекунад? текдаун мегузаронад? биё мон бародар, ӯ ягон кор карда наметавонад, гуфтааст Топурия. First round, first minutes of the fight, what he's gonna do? Go for the takedowns. Bro, come on. ва дӯстон, Арман ба ӯ зуд ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. хубтараш дуо кун ки бо Чарлз ягон кор рух надиҳад, чунки ман бадтарин рақиб барои ту дар ин дивизионум. аз ҳамин сабаб ту барои камарбанд бо шахсе меҷангӣ ки ман аллакай ӯро шикаст додагиюм, а на зидди ман, навиштааст Царукян. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки ин оғози муноқиша аст. боварӣ дорам ки ин муноқиша идома дорад ва дар ҳақиқат дӯстон, Арман аз ҳама зиёд барои ин муҳориба арзанда буд, ҳатто аз Оливера дида зиёдтар, чунки ӯ Чарлз Оливераро шикаст додааст. лекин UFC ба ӯ чунин имкониятро надоданд. ногуфта намонад ки Арман Царукян расман дар муҳорибаи Оливера ва Топурия ҷангори эҳтиётӣ аст ва агар ки раваду Топурия ё ин ки Оливера ба муҳориба баромада натавонанд, пас ба ҷои онҳо Арман мебарояд. дӯстон, барои шумо кадом муҳориба бисёртар шавқовар аст? Топурия зидди Оливера ё ин ки Топурия зидди Царукян? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то бозид хонобуду сарбаланд бошед. Tres, dos, uno, tiempo.